Assalomu alaykum, dovtalaboni aziz. Dovtalab 2026 кластерҳои якум ва дуюм математика. Адади 72-ро 3 маротиба кам кардам. Ин адад чанд воҳид кам шуд? Вариант А 48, вариант Б 24, вариант С 69, вариант Д 21. ҷавоби дуруст вариант А 47. Аввал адади 72-ро 3 маротиба кам кардан маънои ба 3 тақсим кардани онро дорад. 72 тақсими 3 баробари 24. Барои фаҳмидани он ки адад чанд воҳид кам шудааст, аз адади аввала натиҷаҳоро тарҳ мекунем. 72 минуси 24 баробар аст ба 48. ҷавоби дуруст вариант А 48. Ба ҳамаи шумоён муваффақият.